Ассалому алейкум, чихеш муҳамматон аст, духтаро саломатиятон аст. Чанд вақт боз влогҳои хонагӣ набуд. Духтаро, ами вақти кӯдакои хоб меравонӣ шабона, шумо чӣ кор мекунед? Ман, например, ами корҳои хонам мекунам, уборкоҳоя мекунам. Баъд ягон чиз барои худам тайёр мекунам, ки ами ҷиму имба тишинава шишта, ягон чӣ хӯрам, ягон сериал тамошо кунам, хулосаи гапда. Пилисоз кардан, хона игрушкоягон доштан, ҳам хеле чизои ман то кӯдакои хоб рафтанашон ҳамаша тамом мекунам. Пасу доштан, например, лекин баъде ки кӯдакои хоб рафтан, там утюг кардан есть дар кор бошад, стиркаҳои развешивать кардан, ҳамин корҳои баъд кӯдакои хобро нагар баъд мекунам. Ҷиму им баъд ягон чиз тайёр мекунам, хе хӯрда мешинам гӯям да ҷиму им то соати 5 саҳар примерно 4 хай 4:30 саҳара. Баъд мерам хоб мерам, кӯдакои ман то соати 11 хоб мерам примерно. Я тоже высыпаюсь гӯям да. Инҷа соат 1 шаб ман инҷа картошка жарить кардам, худам ба салатик кардам, кофе тайёр кардам. Баъд шиштам як сериал тамошо карда, камтар кам як сериал, например, тамошо мекардагӣ шавам, вай сериал солҳо кашола мекунад, барои ки тамошо карда наметавонам да. Ман якта серияшо, например, 4 рӯз 5 рӯз тамошо мекунам. Кам 15-20 дақиқа вақти аход кардастагим ба, ё ин ки вақти пас доштастагим ба, ё ки ами хел шабона агар ки ягон кор карда истодагӣ бошам мемонам да гӯям. Ҳамин баъзи ҳамсояҳо ҳастен духтаро, агар шумо ба ям бошад, мумкин ки агар шумо дар қарибӣ бошен, аз поинамон ҳаст ҳамсоя, камтар жалоба мекунанд, бисёри вақт кӯдако дав мекунанд, гуфта бу ҳамсоя за стенкой деволош борик менаметам чихел ки овоз беҳад хушрӯ мебиёд да, ай ҳамсоя мо мебиёд, ани моям ба ёба мерад. Барои ҳамин тесарак хонамои гирем ки худо хоҳад ба қарибӣ аз якум этаж гирем ки вай камтар бо хотирҷам да, хонаи худат ки бошад бо хотирҷам хаякун кӯдакои майда всё равно ман давпар мекунанд гӯем да. Ай ҳар як тамин чиз уже нерват вайрон шуда намеша, например, ман нервам вайрон шуда аз пишти ҳамин ки кӯдако дав кунанд, агар ягон ҳамсоя набиёд. Гуфта анам хеле хӯрохай камтараки дигар мондааст, худо хоҳад ки мехарем хонамоя уже камтараки дигараш мондааст ҷамъ кунем. ҳозир худо бошкур мана як каталога як 3 ҳафтаи маошам 220,000 рубл да. Ани мана худо бошкур аз компанияи Фабелик бо шавҳарам хушту кор мекунам, худо бошкур ки тез ҳаракат кунему. Хонаи бе ремонти мисол арзон нагирем, ягон камтар средни ремонтор чтоб ҳам херавиму дароем гӯем да. Мана худо бошкур духтаро, ин маошҳои ман, пулҳои ман, бонусҳои ман аз компаниям хеле буромда меисан ҳар дафъа. Агар шумоам хоҳитон кор кардан духтаро, марҳамат, хавотир нашавитон, натарсетон аз ягон чи ёрдам метиҳам шумоам ба яман ҳаракат карда, моям хеле занҳои хонашин ҳаракат карда нишон метиҳем пешравӣ моя. Шумоям мисол соҳиби хона мешавитон, аз маошҳои Фабелик чизе ки хоститон мекунитон. Ман хай 2.5 сол боз кор кардастам, аллакай қариб мондааст ки ҷамъ кунам гӯям да. Амин бо 1.5 сол 6 моҳ 7 моҳи дигар ҷамъ кунам, худо хоҳад ягон хонаи нағз гирифтам, хонаи васак ки калонтараки камтар ремонташ нағз бошад, чтоб дароем гӯям да. бе ремонт бе чи. Инҷа ман духтаро 1 сол пеш, агар ки шумо ёдатон бошад, ҳам хеле рафтагӣ будам, Москва саҳнаҳо бромдагӣ будам. Ведь сейчас на эту сцену поднимутся новые рубиновые директора